буда қатъи ба радион ба бидем дая санаи калу навбатмо нахонда бидем ҳавосан як ҳавора имрӯз ништия гуфта буд ӯ пастукаи ӯра мо да синфия гуфта буд мо қатъи ядехтарак чанд сол буд дӯстӣ мекардем мо просто куд ҷураем публично мо намегардем чанд боро чанд кас мада гуфта гу духтар вайронай бовар ки сура ҷура бурданаш ганда осонай ма чанд бор пурсидим шагирия карда гуфт дуруғай дӯстои ту чанд солай чанд таҳошкуай пушти май ма гуфтум ҳама садай ма просто пурсидим тура тарафи дӯстум гуфтум бисёр тема наки ҷура ҳама хеда чашми мо хок зада гаштан мегирифт ба ҷои айму мараз короша дидан мегирифт ӯ духтара ғам дидай гуфта ғамаш намедудум ҳаме ти хирсанд бошӣ бидон тура марам шудум баътимори ҳилагар бехабар мара газиди ба дандонои тези зад дилим қариб расиди ай хотир бароварди ки дили ма оҳанияй дандону тан нигоҳ ки ҳар чору шикастагияй ӯ гапи гуфтагита ӯ рафтори кӯдакита барада фолчи бугу алишкина зиндагита типа хабар надори сайти тира диздидиян ӯ қасам хурдестай ки намедони ӯ киян вагаҷот фикр карди ӯ плани асри санга фикр карди рашк мену мебардорум қати ҷанга мазад нестае ки ҷон ма ки микай гуфтум тура буфорат местамиҷа нам мефорат бизза бира май ту ҳама қавақт ягон чи дархост накардам ту қанати ма гуфта дар бари худ рост накардам чӣ коре кардагӣ ба фоидаи худат кардай хабарот омадестай корота ту минат кардай мо тура дӯстай гуфта қатъи чанд касо ҷангидем рӯзе бидагай пишти дарӯи замин ғалтидем ҳову дасту бастагӣ ба соямон гап мезадем леки коромонамо ягон бор минат накардем дили ту сиё бидай ма яке хит карда мира ту дама ба гапу чап нишонате зиндагира ма барои нафси бад сӯи кас сухан накардам ба фанду шайтониҳо ягон каса банд накардам баги рақам мемораси мелаи телет хатса да пеши ҳама бишида бораи моту гапса чӣ гапе да дил дори да пеши ӯ холики тема дамон нагузашт бира дига ҷоз долики ячираи ҳаёт ма фаҳмидам ҳамиқа солда бем шанс аҳнатиен ягон вақт одам мизолда одами бад ҷура ҷон бидона ҳисло намеша ситора агар ғалта дар замин моҳ намеша